Дӯстои азизам, дуруд, салом ва бигем ки эҳтиромот ба якояки шумо. Ҳарчанд мехоҳем гап назанем, хаб кунем, аммо моро худи Эмомалӣ маҷбур мекунад, ки дигар мо гап занем. Дӯстои азизам, як рӯзи дигар ба фарорасии ид мондааст, яъне бас фардо дар байни имрӯз ва ид як рӯз мондааст. Аммо хабарҳое мешунавем, ки дар Тоҷикистон чоп шидааст, бисёр ҷоҳо идгардак манъ шидааст. Барои як кӯдак агар идгардак бирояд, яъне волидайни он кӯдак ҷарима мешавад. Аҷиб! Ҳоли ман метарсам, ки фардо неомиллаҳо биромада ҳамин идгардак ҳамегаи дар Қуръон нест. Ягон ҷои Қуръонда наомадааст ин идгардак. Меган ҳами гапа. Шумо интизор бошед ин гапа. Ва Эмомалиро меган, ҳар ҳадди ҳаракате ки ту мекунӣ, ин чиз аз рӯи Қуръон аст. Фақат ту ҳамин пайғамбар таваллуд нашидастӣ, халос. Дигар ҳадди ҳаракатот, рафторҳот, хислатҳот ҳамаш пайғамбарӣ ҳаст, мегӯяд. Муллоҳо, не омуллоҳо. Мулло бигем, бо баъзан ҳаст одамои ходимои дин дорем, хуб ҳастанд. Не омуллоҳо. Не омуллоҳо ли мебироянд, мегӯянд ки ин просто пайғамбар таваллуд нашидаи, халос. Дигар тамоми ҳадди ҳаракатат пайғамбарист, мегӯяд. Хислатҳои пайғамбарӣ дорӣ, мегӯяд. Рафтору кирдори пайғамбарӣ дорӣ, мегӯяд. Бовар кунен, вале ҳамин чиз мешавад. Агар шумо ё бовар кунен, ё бовар накунед. Бибинед, дӯстои азизам, ман қадар одами бигем ки сахт нестам дар ин соҳа, аммо як чизе ки ҳамчун ба як анъанаи мо табдил шидагӣ ҳаст ва худи мо ва худи Эмомалиам дар вақти гишнагиш дар худи ана ҳамин идҳо дар хонаш фақат дуғу чакаву шира аралаш карда, камтар маска дохта очаш авқот мекард, медод, ӯро мехӯрданд. Аз он дида имрӯз ба маззатарин чиз нест гуфта Эмомалӣ Раҳмон баъзан лофу чизҳоам гапҳоам задагӣ аст. Айнан ҳамин рӯзҳои идҳо Эмомалӣ Раҳмон як чизи ба мазза хӯрдагӣ буд. Аз хонаи як доранда рафта Эмомалӣ Раҳмон як чизе хӯрдагӣ буд, ки ба мазза бошад. Агар ҳама инсон 3 рӯз ид куна, Эмомалӣ 7 рӯз ид мекард, то ки ягон чи бихӯра ва хонаҳои мондагиам рава, баъд бигӯяд ки биё идинам муборак. Ва баъд аз идам Эмомалӣ Раҳмон ва оилаи ӯ аз ин идгардаки Эмомалӣ ва апав, хоҳар, акав, додарош сарҷам карда агар бигирем, як моҳи дига боз аз идгардак зиндагӣ мекарданд. Эмомалӣ агар ҳамира агар рад кунад, биброя ина ҷавоб шава, бигӯяд ки мо итарӣ намекардем. Як моҳи дига ҷамъоварду озуқу ҷамъоварду бигем чалпаку ва ғайра чизҳое ки дар як хонае ки агар озуқ ё чалпак ягон чӣ медод, дар хона Эмомалӣ то 7 бора даромадагия, ҳар рӯз рафтагия иди нав муборак, иди нав муборак гуфта, ҳар рӯз рафтагия халта бардошта ки то ки чагалака зиёдтар ҷамъ куна озуқа ва бигем ки хонагиҳошон баъд чой қатӣ ӯра бихӯранд. Агар рад куна, биброя Эмомалӣ гап зана, ҳамин чиза бигӯяд ки ман ин кора кардагӣ нест. Барои ман аз нақли худаш мегӯм ки оилаи гадо буданд, яъне оилаҳое бигем ки камбизоат ҳастанд, яъне мисли Эмомалӣ ҳастанд, аз ин чизо бисёр фурсат истифода калон мебаранд. Давай давай мега, очаш рӯй мекард пӯшонда. И барои мо як анъана буд, як бигем як чизе ки кӯдакҳо мо, кӯдакҳои мо дигарро як ҳафта пеш хона мекунанд, мода либос бихарем, як патинкачаи навш мехарӣ дар ҷипош, як либосаки навш мехарӣ, кӯдак қатъи ҳамун сумкачаш, бигем хитон медонин охи кӯдак чӣ хел аст, яъне як ҳафта ӯ медававу либосша нигоҳ мекунад, ман рӯзи ид мепӯшам, ман рӯзи ид мепӯшам, идгардак мерам. Як чизи кӯдакӣ, як бигем ки як хирсандии кӯдакӣ аст. Ҳеҷ чӣ намеравам, як пачка жвачка мегирифта, пешет меомада иди нав муборак, ба як бигем хирсандӣ, як дона як дона жвачкаш мети, кӯдакҳо довольны, халос. Яъне як рӯз хирсандии инсон буд, ҳамин ид буд. Ирам Эмомалӣ аз дасти ин кӯдакҳо гирифт, яъне ки аз дасти тоҷикҳо, тоҷикистониҳо ва бигем ки аз дасти мусалмонҳо. Ин идам Эмомалӣ Раҳмон ба сари баланд аз дасти ин мардум гирифт, ба тарси бигем ки ҷарима ва ғайра чизҳо. Боз мо мегӯем ки чаро дар ин ҳолат, дар ин неомиллаҳои мо як реаксия нишон наметаҳанд, намебироянд, намегӯянд ки фарз кардем, фарз кардем мо дорем Қуръон ва мо дорем сунъат ва мо дорем анъанаҳои баъзе бигем ки ҳамун мусалмоние ки яъне дар дин, дар бигем ана чизо ягон зиён надорад, зиён надорад, барое ки чизи динӣ нест, чизи мазҳабӣ нест. Ва мисол ҳамин мусалмонӣ худи Худованд гуфтагиаст ду та ид дора, иди Рамазон ва иди Қурбон, яъне дигар идҳоро ино қабул намекунанд. Ака ма ку нео мусулмон, ман маша қабул мекунам, мерам, мадам ид боша шидам, хирсандӣ боша шидам, гуфтиам гапо. Мора нияти мусалмонӣ ва динӣ намекунем, хирсандӣ аст, мешинем, дига мо ягон ида пропускат намекунем, фарқ надора ӯ иди чи аст. Баҳона бошам, я ош кунем, я чӣ кунем, бишинем, задан мегирем, мо ҳар чи аст праздника задан мегирем. Ана ма ори неомусулмону ва неомиллаҳои Тоҷикистон дар ин хел ҳолат баъзан чизҳоеро овардан, мо дидем, шоҳиди о будем ки вақте Эмомалӣ Раҳмон зидди дин ҳаракат кард, муллоҳо, неомиллаҳо хестан қарсак заданд ва неомиллаҳо биромадан ӯро тасдиқ карданд, ки гуфтанд ки ҳар чизе ки шумо мегӯед ин дигар нами полный рост Қуръон асту суннат асту, дигар бигем ҳамин ту фақат пайғамбар таваллуд нашудасти, халос, дигар тамоми гуфтору кирдори ту, хислатҳои ту хислатҳои пайғамбарист. Ҳамин хеле гуфтанд. Аммо ин чизам метавонанд, гуфтам ки оли бироянд бигӯянд ки дар Қуръон нест, гуфта рад кунанд, барое ки сухани Эмомалӣ болотар аз сухани Офаридгор, болотар аз сухани пайғамбар, болотар аз тамоми чиз меистад, болотар аз тамоми чиз меистад. Ва орзуҳои кӯдакҳоро ҳам дуздид, бигем Эмомалӣ Раҳмон. Мо иштибоҳ намекунем, имрӯз Тоҷикистона куллан ба мотамхона табдил дод. Яъне як инсон як ҳавас, як орзу надорад. Сатр бегона, риш бегона, ид бегона. Пас исломам бегона. Ҳамин конкретно бугӯ, ислом бегона, мусалмонӣ бегона аст барои мо. Тамом. Чӣ хитаға мети? Ята, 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 ё ки и реаксияи мардума санҷида истодӣ. Мардум реаксия надора, мардума реаксияш пеш аз таваллуд шиданшон мурдагӣ буд. Бе реаксия таваллуд шидагиани мардум. Просто бибиро бугӯ ки ислом ҳамин рӯз иборатан дар Тоҷикистон ман аз кадоми мусулмон мега хича штраф мекунем. Халос. Тамом. Ҳеҷ ка намега хича мусулмон. 100% ман медонам ки бо муллоҳо мебироянд, мегӯянд ки мо ин ҳами қасол гумроҳ будем. Яъне ин нодуруст аст мега. Не, о муллоҳо тасдиқ мекунанд биромада ки ту ҳақ гуфтӣ ҷаноби олӣ мегӯянд. Ин ислом мега нест, худаш мега, ин аз мо нест мега. Ин моли араб аст мега ислом. Чӣ ба мо ина масҷид сохтестем, ина инҷа мерем ҷамъ мекунем? Ин мо просто ҳами ислом барои садақаш буда халос мега. Меган ин гапа биромада. Ва тасдиқ ҳам мекунанд. Тамоми ҳад ҳаракати Эмомалӣ Раҳмона тасдиқ ҳам мекунанд. Бе ягон мушкилӣ, бе ягон гап, бе ягон озод тасдиқ мекунанд. Ман барои нами мурдагӣ реаксияи мардум ҳайрон ҳастам ки ва касе боре ҳам дар 32 сол майдон биромада ё кӯча биромада нагуфт ки ту чӣ кор кардести вообще-то. Ва гӯё ки Эмомалӣ Раҳмон ҳар ҳада ҳаракат мекунад барои фоидаи мардум. Гуфтан ҷумъагӣ ман, сешанбегӣ ман, панҷшанбегӣ ман, дигар дигараш ман, 6 ман, 7 ман, 40 ман ва ғайраҳо ман. Мулло хестан гуфтан ки чиз дар Қуръон нест. Ҷаноби олӣ шумо дуруст мегӯед ин гапа. Паданалат баъд шумо 1000 сол ҷамъагӣ заден, як бор нагуфтен ки ҳамун панҷшанбегӣ заден, нагуфтен як бор ки соҳиби хонадор да ки ин чиз нест, нодуруст аст, инра накунед. Шояд дар ислом нест, аммо шумо дар инҷа гунаҳгорен ки чӣ ба ин чизҳоро пештар нарасонден дар ин чиз, ё хабар надоштен ин чиз, ё фоидатон буд, дига даҳантона пӯшиден, хаб карден, истоден. Пака чӣ фарқ дора, ҳар ҳафта мезанем шикам сер, кисада 4 танга аст, гуфти ҳамун гапо, бояд таличаи дига хона да аст, хона гудако ҳам хел аст, яъне ки ҳам хел заден гаштен. Шояд дар ислом чизе ки нест, аммо анъанаҳои баъзе мардум буд ки ӯ дар ислом зиён надошт. Шояд ҷамъагӣ ва панҷшанбегӣ ва 7 шояд я ислом нест, аммо шояд аз мардуми форс буд ки мисол баъд аз рафтани инсон ягон рӯзҳо барои ӯ инсон бигем ки ёдбуд мекардан, ҳам хел бигем. Аммо дид ки ислом залал надора ин чиз, баръакс як хайр аст, як саховат аст, як инсон дигар бо бигем ки як камбағала нон метаҳам ин баҳона, ира ҳичи нагуфт, гуфт мон беста. Аммо мо мардум оста-оста шояд ин чиза гирифтем, овардем ба исломиш тов додем, рафтем. Агар дар асл шояд бигирем панҷшанбегӣ ва 6:40, шояд ин моли намедонам як традитсияи зардуштии мо аст, аммо моле ки дар ислом зиён надорад. Касе олим, яъне ки касе ҳамин масъалаи ҳаминро ҳал мекард, касе гап назад. Очкиёш дальний ближний ямалош биромад, гуфт ки шумо айрӯи Қуръон гап задестед, ин чиз дар Қуръон нест. Мо суннат дорем, мо анъанаҳо дорем ки дар Қуръону дар бигем ки дини мо ягон зиён надорад ва дини мо инро қабул кардагӣ аст. Ислом наомадааст дар ҳамаи ҷо амаро решакан карда бошад, аз он ҷумла христианӣ, аз он ҷумла дигар чизо. Наёмадааст ҷое ки дигар полный рост куллан тағйир дода боша 100%. Агар ислом агар чизеро 100% тағйир медод, дар давлатҳои исломӣ ҳоли церковь набуд, ҳоли дар давлатҳои исломӣ бутпарастӣ набуд ва ғайра чизҳо набуд. Ислом мусалмонӣ ягон чизро чапа кардагӣ нест. Ва ин шоҳиди ҳазорсолаҳо, 5000 солаҳо таърихи имрӯз тамаддуни тоҷикӣ мегӯен, архивотона мековен, меёбен ку. Пас ҳамин ислом омад, аморо нобуд накард, гӯи тамаддуншон аст. Танҳо мову шумо просто намедонам, я аз домаздора худо мегуфтем, омадан гуфтанд ки не, худо яка ягона аст, яъне ки ӯ аз домаздои шумо нест. Ира дуруст бифаҳмед, не, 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 правилаош аст. Аммо дидан ки он чизое ки зиён надора ва чизи на танҳо тоҷик, ба тамоми ҷое ки рафтанд ва имрӯзам дорам 28 ҳамон давлати арабӣ ки аст ва традитсияи худшо надоранд. Барое ки ман дусе давлати арабиро одамош қади бародарам шинос ҳастам ва традитсияи худшо надоранд, ки ӯ дар ислом ягон зиён надорад. Ӯ чизе нест ки ҳар чи ту дар араб дидӣ, ӯ исломӣ бошад, ё ӯ чизе нест ки ҳар чи ту дар тоҷик дидӣ, ӯ исломӣ бошад, ё и ҷамъагӣ аз исломӣ бошад. Аммо ҳамин чизе буд ки дар ислом зиён надошт, ё шашмоҳагӣ исломӣ бошад, леки чизе буд ки шояд дар ислом зиён надошт, иҷозат додан, гуфтан не, и традитсиятона бурдан бигирем. Леки мутаассифона шояд мо рафта рафта солҳо, садсолаҳо, дусадсолаҳо ин чиза дар тафаккурмон қабул кардем ки ин чизи исломӣ аст, гӯё ки ислом навязывать кардагӣ дар сари мову шумо ин чизора мусалмонӣ. Инами ҳаст надонистани, бигем ки ҳамун шояд моли худмон, надонистани анъанаи, бигем ки доштаи худмон ва баъд аз, бигем, пеш аз ислом ва баъд аз ислом ва чиҳора ислом тағйир дод, чиҳора тағйир надод дар ҳаёти мову шумо, яъне ки ҳамин дар ҳаёти, бигем, тоҷико, форсо. Мо аслан аз ин чизо хабар надорем. Мо кур курона, гуфти Эмомалӣ, ҳамин гапиш не ки дурустай, кур курона сир мекунем, мерем аз қафое ки кадоме ки як гапи ширин гап зана, кадоме ки бига ира худо гуфт, тамом, мо мерем ай қафош. Барои чӣ? Барои он ки мо ҳамон маълумот надорем дар ҳамон масъала, мо бемаълумотем. Барои ин ҳами бигем ки инами рӯзҳо меоя, имрӯз Эмомалӣ меоя, имоми замони мо мешавад. Ҳар чизе ки дар калаш фуроя, ҳамун чиз, бигем ки барои моро шарт ва зарур аст иҷро карданаш. Аммо ид чӣ бадӣ дорад? Ид маҷбурӣ нест. Ҳаст одамое ки дар ид дарша намекушояд ва ӯ гуноҳам намегирад барои кораш, ӯ савобам намегирад. Аки биё савобу гуноҳша як тараф монем, ҳастанд одамое ки дарша намекушояд, тамом. Не ки дари мардуми Хатлон, мисол, 70 соле ки, бигем, СССР буд, дар Хуҷанд ид набуд. Еми мусулмон мегем мо, мусулмоно, дар Хуҷанд ид набуд, кӯдако намегаштанд. Вақти мо омадем Хуҷанд, кӯдакомон гаштана сар карданд. Аввал, бигем ки барои мардуми Хуҷанд ин чиз як аҷиб чиз буд, ки чи аст ки кӯдако дара тахтақ мекунанд. Шояд аввал қабул намекарданд ин чизора, тайёрӣ намедиданд дар ин чизо. Идда мардуми Хуҷанд як одат дора, ҳамсоё қатъи ошалишкунакон мега. Шаби ид мешавад, шаби ид, мисол гирем, фардо ошалишкунакон мешавад, ҳама дар хонаш ош мекунад, ҳама ҳамсоя якдигарда ош роҳӣ мекунад. Ӯ тарелкашда бо наму тарелкаи додагишда оша бо дохта бо роҳӣ мекунад. Яъне, короче, ту оши ҳамсоята мехӯри, ҳамсоя оши тура мехӯра, халос. Якам хеле як ошалишкунакон доранд як одат. Ва барои мо мардуми Хатлон ҳеҷ чиз набуд. Мо аввалин бор омадагӣ монда, ҳамсоё, се ҳамсоя тарелка тарелка ошадро овард, дод, мо задем тарелкаошона шуштем, обратно холи роҳӣ кардем, халос. Ӯ ҳам шиштан ба фикрам Полный рост банг мангшон парид рафт, гуфт чӣ гапае, гуфт тарелкаи мо ош надодан, мо оши кадагимона кулобиё дадодем, кулобиё хӯрдан, ин кулобиё да мо ош надодан. Яъне ки ширати хе фикр карда боша. Мо аз куҷо медонем ин чиза, вақте ки мо маълумот аз ин чиз надоштем. Аммо имрӯз мардуми Хуҷанди азизи мо, кӯдакҳо бигем, дар рӯ минтақаҳо бигем, ки сарбаландона бигем, ин идгардака мекунад, омӯхта шидагӣ ҳастанд, мардум тайёрӣ мебинанд, мардум бигем рафта, бигем мардуми Хуҷандам баъзе қанфита чизо харида меорад, ки кӯдакҳо меоянд, барои оно ҳам як интерес шид ин чиз. Кӯдак меояд пеши дар, дарат иди нав муборак, як хирсандӣ, ханда кардагӣ, кӯдако қанфиташ мети, довольный. Яъне ки Эмомалӣ раст мегира ин чиза, мегӯяд ки ин чиз мумкин нест, шумо хато кардастед, ин дар ислом нест ин чиз, шумо чӣ кор мекунед? Ва чор муллош мебирояд, паго неомуллоҳош оправдать мекунад, ки ин чиз нест. Халос, мегӯм ку набуд дар Хуҷанд идгардак. Вақте мо омадем Хуҷанда идгардак, кӯдакҳои мо мебиромаданд, дарора тақтақ мекарданд, иди нав муборак, ҳайрон мешиданд, дарак шуда, чӣ кор кунем ин кӯдака? А муборак муборак мегуфтана, дигар намедонистанд ки чӣ кор кунад ин кӯдак. Қатъӣ омадааст, сеткаш дар дасташ, ям гапо халташ, чӣ кор кунад ира намедонистанд мардуми. Имрӯз урусо идгардак кардестанд. Вақте ки тоҷик дар уҷа бисёр шид, иди нав муборак, иди нав муборак, дар Россия урусо идгардак кардестанд, кӯдакҳои урусо. Яъне ки ин як бигем як анъанаи моро кӯдакҳои урусо қабул кардагӣ ҳастанд. Ман як ид будам дар Россия, точнее баъди ид рафтам, рӯзи ид набуд, баъди ид буд, сеюм рӯзи ид буд, чорум рӯз будам. Хеле Эмомалӣ беномус да 7 рӯз ид мегӯянд ку, Эмомалиам хеле беномус буд, 7 рӯз ид мекард. Рафтам ҳамуҷа, як гала озуқ позуқ ҳам сетко овардагӣ кӯдако. Як кӯдаки дига буд, Аня буд, ҳамсоя, духтараки майдаак Аня. Ҳаме омадааст, халташа қатъи кӯдакҳо ҳисоб кардестае, ки ки чанд қадари ҷамъ кардагӣ аст, ки чӣ ҷамъ кардагӣ аст. Ба пурсидам, гуфтем ин урусам идгардак кард? Мега ой ҷамъ урусо идгардак мекунанд, мега қатъи мо. Хонаи урусо мераванд, хонаи урус. Урус уже медонад, ки на ин рӯз ид аст, кӯдакҳо меоянд. Чӣ урус бошад, чӣ мусулмон бошад, чӣ тоҷик бошад, кӯдакҳо меоянд. Урусо рафта, бовар кунед дӯстои азизам, намедонам шумо ин чиза шоҳидиш ҳастем, баъд бинависед зери коммент, ки кадоми дар кадом шаҳрҳои урусо ҳамин чиз ҳаст ё нест. Урусо мераванд, бовар кунед, бигем ягон чи харида меоранд дар хонашон. Хай кӯдак ай куҷо медонад хонаи ки аст? Кӯдак беақла бечора, тақтақ мекунад, иди нав муборак гуфта. Урусо ҳамира фаҳмидааст, ки кӯдакҳо меоянд, мисол ин традитсияи ӯ аст, ноумед нарава аз даҳани дарм гуфта, ки ӯ ягон чи дахл надорад дар ин чиз. Урусо кӯдакҳода идгардак метаҳад. Урус қабул кардаги чиза имрӯз Эмомалӣ рад карда истодааст. Урус имон надоштаам боша, инсоф дорад, ки ҳамун чиза қабул кардагӣ аст. Ҳамун традитсияи моро урус қабул кардагӣ аст. Бовар кунед дӯстои азизам, кӯдакҳо мераванд, ман ҳамира шоҳидиш ҳастам. Кӯдаки урус як халта дар дасташ овардааст, мега столько у меня жвачки есть, столько у меня там конфетки есть. Чагалдак мо намешноса, озуқ намешноса. Хакай мо қалиқ чагалак мегем, акам кӯдакҳое ки қалғо мегарданд, ҳам чагалак чагалак гуфта, вот я нас, вот смотри, мега, я сколько чагалак набрала, мега. Гаштааст ҳам хонаи куҷой да, тоҷик як, узбек як, чи ҳастай, дигар ҳамуҷа рафта, смотри, мега, у меня сколько чагалак есть, мега, я сколько, мега, чагалак набрала, мега, все, мега, почти чагалак дали. Зада истода чой қатӣ. Имрӯз урус қабул кардаги чиза и касофат отказ карда истодааст. Ман ҳайронам. Ҳа, чӣ бигӣ, ки мода чӣ мекуна? Хаю бира дием паласа да падарат налат, ай дием паласа хонаи отат мегарди, ҳарромзода. Гаштанӣ намедроед акм полоса. Аз ким куҷо омад дим полоса, баъд гаштест аю тараф дига як гала мошин. Инеми бовар ки приезжий. Барои ки оинаш мебинӣ се псивай охи. Медонем барои чӣ? Барои ки вақте ки агар поля хато куна, сигнал доди ай қафош ки иштибоҳ кардестӣ, хел аст, даст мебардора ки мега мебахшӣ. Ситуатсия аст. Вақте ки приезжийра занг сигнал доди ай қафош ку, девонагӣ мекунанд, дӯстошонам тар ва худо қасам, ино асабӣ таваллуд мешаванд дар ҳаёт. Намеган иштибоҳи ман ҳаст ҳамиҷа, бе мебахшӣ, бугум як даст ма бардорум, бугум мебахшӣ. Намеган ин чиза. Зурид мекунанд. Рида истодааст дар болои гӯш меқапӣ, зурид мекунанд ки ту чӣ кор дорӣ дар инҷа, ман ридам чӣ кор кардам гуфта. Яъне ин ҳамун табиат доранд ин мардами мо. Яъне ки мардами ҳамун мардум. Намедонам чӣ ба ҳам хел тарбия мекунем кӯдакотона. Намешава ҳамин кӯдакотона бигӯен эй кӯдак, ту хато кардӣ, иштибоҳ кардӣ, як одам қафот гуфт иштибоҳта, қабул кун ҳамин чиза. Просто ин нишонаи ӯ аст ки мо иштибоҳро қабул карда наметонем. Хатогии худмона барои хатогимон аз касе намедонам мебахшӣ гуфтан западло аст барои мо. Медонӣ ҳамира? Мефаҳмед? Барои хатогии худмон аз касе манзарат хостан западло аст. Намебинӣ мега, намтар девонагӣ дорад ҳаму дурун. Маълум аст, дустша мевардора, оинада синима вағаз кеса, сини хафош. Намебинӣ мега, якм полосада мошин бисёр, ман чӣ хел мегардам? О паданалат деем полоса тара ки иҷозат мета барои гаштан дар уҷа? Рас иштибоҳ кардӣ, бира рост. Бира 1 километр, 2 километр рӯсу бира, разворот ка ягон ҷо бигард биё, ки диим бор ҳами иштибоҳро накун. Бира инав кольцевой разворот ка бигард биё и тараф, 1 километр фарқ мекунад масофаш. 1 километр фарқ мекунад. Бира рост, не, мен бира намур нарушениша до конца давом мета, ҳамун иштибоҳша. До конца давом мета, бо агар ки худое накуна, охуҷа светофора қафо, светофор гузаштеста. Уже гузаштай заправка дуромадеста, дим полоса. Ҳамон қафо будаги ма дар светофор мемонам. Мисол, дар байни светофор мемона қафо будаги. Ҳамон нарушениша до конца мебара, до конца мебара. Бо агар ки сигнал бити ки бира қафо монд, уже байни светофор да монд, уже ӯ тараф сар мета. Сигнал бити ки бира, бо тура зурӣ мекуна, намебинӣ мега и тарафа. Ту курӣ мега. Ман кур нестам, ман дида истодам, ту бира пеш. Нагард дар уҷа, мумкин нест гаштан. Инаме хеле одатҳо бигӯем ки мардум доранд. Дар ҷое ки иштибоҳша қабул кунанд, дар ҷое ки ҳадди ақал бигӯянд мебахшӣ, не, зурид мекунад. Рида истода дар болои сарат бо зурид мекунад. Мефаҳмӣ? Ҳамин тарбияро кам-кам дуруст кунем, дӯстои азизам. Иштибоҳ карданда бахшиш пурсидан ин западло нест. Ман агар баъзе ҷой иштибоҳ кунам, бовар ку, ҳамин 10 бор бахшиш мепурсам ай ҳамон одам ки бо дар дилаш сахт нараса, намона, нага ки паданалат наме омадена, майҷоро ҷазир карден шумо приезжий, нами чӣ аҳвол аст, аз дасти шуморо рӯз нест, гаштанда дигар ягон чӣ нест. Гуфта бигем ки ҳамон чӣ накуна гуфта. Эй намиҷа моно, бираваш. Мефаҳмӣ намира? Мардуми мо қабул кардани иштибоҳро дар чӣ надоранд, ёд надоранд. Ӯ проблема дар куҷо ҳаст? Мушкили аслӣ дар куҷо ҳаст? Мефаҳмед? Як рӯз дига як ӯзбек бачаи дигара як шапалоқиш задам, неки дигар тоқат карда натонистам, як шапалоқиш задам. Я намуд памехе дод, Хай ки ман майли як кас дига, як кас, як занака, як гудак ҳастай дар мошин. Худо накуна аз памехи ту як дастпо хӯрда шава, як чӣ шава, агар як зан боша, як дигар кас боша, бизана дар дурун кӯдак боша, маиб мешава ӯ кӯдак. Болои мост ҳам хел бигем ки омад, ами дута мошин ҳам тарафтестем, ҳамин мобайномон бигем ки ҳамин 2.5 метр ӯ фақат дар ӯ полоса аст, ман дар полоса. Ҳамин та омад, намедонам ӯ аз куҷо пайдо шуд, ҳамин та омад, даромад дар байни ҳам ду мошин. Дига ман резко тормоз задам, хайра дар қафом касе набуд. Агар меомад мезад мара. Унам қадар положение қапидимаш дар светофор, урусиро намедона, англисиро намедона, русиро намедона. Ки ба ӯра виза додааст? Ман ҳайронам, ки ба ӯра мошин додааст? Кадом таксопарк ӯра қабул кардагӣ аст? Гуфтам аз куҷо мешавӣ? Гу Узбекистон. Қатиш узбекӣ гап задам, гуфтам э ҳайвон, ту мефаҳмӣ як зан аст, як кӯдак аст. Мегардам, ака мошини нав сувор шаванд, мардуми мо камтара худошонро гум мекунанд. Аз ман як Шкодаи кана қатӣ омада иста будам. Синима зурӣ дора. Бара мега раҳат, кори ту чия, ман чӣ хеле ай мекунам? Синима мега. Фуромадам, ак хиёл кард ки дига ҳам Шкода кӯҳнаида зурӣ кунӣ мешава. Фуровад. Ҳам шапало қати фуровардамаш, дар ҳамин вехи гӯшаш ҷарангасаш биромад. Гуфтам э ҳайвон, гуфтам ҳоҷи, гуфтам ку инами ҷоз милисаро файродат мекунам, ба инами корот, инами нарушеният қатиёз депортат мекунанд аз ҳамиҷа. Яду мардум хиёл кард ки мо просто ҷанг кардистем, чӣ кор кардистем. Фуромадам, поляко дарав телефон да съёмка кардиста, ба фаҳмондум, чун ки ҳам хеле кор кардӣ. Бо гап занам, бо зурӣ ки я шапало хӯрдӣ, чӣ намекунад, мо я шапало қатӣ намембирем. Нами хел бигем ҳолатҳо аст. Бисёр илтимос аз шумо, муҳтарам инсоное ки муҳтарам меен ронандагӣ мекунед дар ҳамиҷа, камтара гинам хеле соблюдать кунед. Вақти болои сари мову шумо баъд қонуна ки сахт кардан, дидан ки мо справить намешем, баъд бе ягон туф кашидана сар кардан мора, баъд мо мехезем чи урус ганда, поляк ганда, немис ганда, фалонӣ ганда намемонанд мора. Болои сари мо инами қонун мекунанд. Охир мо иёро маҷбур мекунем ки ҳамин кора кунанд. Ма 8 сол ай мегардем, инами як соли охир қонун қабул кунӣ сар шид ба сари мора. 7 сол ягон қонун набуд. Ҳеҷ кам обычно ҳамун стандарт правила дорожного движения, барое ки мо шумо набудем, ҳамтарӣ намекардем, инами ҷазирира намекардем. Дар байни роҳ ман аз истодан, мо байни полоса да аваренкара гирён мекунед, клиент ждать мекунед. Мумкин нест. Худаш як полоса аст. Маҷбуран як одам двойной сплошной шуморо обгон куна бибирояд. Шумо инсонҳоро маҷбур мекунед нарушать карданда. Мумкин нест ҳамуҷа истодан. Барое ки шумо инами домда клиент дорем, бояд клиентотон бибирояд. Шумо клиент ждать доред. Бира дальше, бира ҷои парковкадор бира. Тамом клиентет биромад, бугӯ ҷай ман аст истодан мумкин нест. Ози бовар кунед, ранги маршруткаи Тоҷикистон шидагӣ аст. Ҳам любой ҷода даст бардор, уҷа положено аст, положено нест, номҷо омада места. Ӯ намега ки намҷа мумкин нест мара истоданам. Ман бирам 10 метр, 20 метр усу бирам, намедонам. Бисёр ҳабата ҳай мекунем, мардуми азиз. Ҳаме правиларо бомӯзен. Ҷоеда ки мумкин нест, набестен. Агар ҳамо клиент авлиё боша, набестен дар ҷои мумкин нест. Бугӯ мумкин нест иҷа истодан. Айби ман нест. Бира ҳукумат та бугӯ ина иҷа палож накуна истодана. Мумкин нест истодан, ман наместам. Ман вайрон намекунам қоидаи ҳаракати роҳ. Бирава отказ куна. Отказ кунаям, зато барои плюси та отказ мешава. Чӣ ба? Вақти траму Uber ё Bolt ё Glovo, вақте ки тра мега ки чӣ ба и клиент отказ кард, мегӯӣ ки ҷоеда ки ӯ истодагӣ аст положено нест. Яъне ки қонун, ман нахостам қонунро вайрон кунам. Ман аз ӯ 20 метр, 30 метр поёнтар истодам биромада. Ҷое ки положено набуд истодам. Унав мешава бонуси ту ки мега офарин, не ба ҷавони Тоҷикистон Омадааст, бигем, ки ҳамон қоидара риоя мекунад, қоидаи раҳа. Ҷоида ки мумкин нест, нагирифт клиента. Имрӯз мо ранги маршруткаи Душанбе кардагим. Любой кӯча медроем, дар любой ҷо местем, барои моро фарқ надорад. Мо задагием знакора, знака одам кашидагия. Зато мо бояд кайфи худмон қати кор кунем. Баъд ё маҷбур мешаванд, баъд ана қонун кунанд барои такси кор кардан, қонунҳоро вазм мекунанд, даромаданта вазм мекунанд ва ғайра, корота вазм мекунанд. Дигар баъд мехезӣ, баъд ноид мекунӣ: э, мораи мику, мо нами кор мекардем, на поляко болои сари мо барои аз мо пул кор кардан инами корора карда истоданд. Не, баъд шумо гуноҳ надорен, дар иҷа айб надорен. Фақат поляк барои аз шумо пул кор кардан ин кора мекунад. Шумо намегӯем, ки мо ридем ҳамара, ҳамиё маҷбур шиданд. Ҳами гов да даҳаму гӯсфанду гову да даҳмарда барои чӣ дар кор аст? Барои ки неми қоидааш қатъи бичаран, лишний кор накунанд. Мо худомон ба ҳам сифати гов мекунем, ки болои сари мо дигар ГАИ ам нигоҳ кунад, пулисам нигоҳ кунад, пожарам дигар нигоҳ кунад, маҷбур шава. Мо маҷбур мекунем ин инсонҳоро, маҷбур мекунем. Урусорам ба бисёр кор маҷбур кардем, ки болои сари мо патент кунанд, баъд омада, намедонам, дигар кор кунанд. Аввали тари чиз набуд, на регистрация буд, на патент буд, на дигар чиз буд. Меомадӣ, ранги хонаи очат кор мекардӣ. Ё баъзе хулиганҳо буд, ки дар кӯча ҷанги ҷанҷол мекардӣ, мебиромадӣ, мезаданат, мезадӣ. Дигарам хеле буд, лекин на ӯ тура мекишт, на тира мекиштӣ. Просто баъзе ҷанҷолҳои бачагӣ буд. Аммо дигар мо ҳад гузаштем. Баъд дигар боло мубор кардам патент, налог, граница. Аввал як бор медромадӣ границара, бо мебиромадӣ, меомадӣ, сол меистодӣ, 2 сол меистодӣ, ҳеч ка корот надошт. Рӯз то рӯз мо маҷбур кардем, ки болои сари мо қонун қабул кунанд. Рӯз то рӯз мо маҷбур кардем як инсонҳоро, ки болои сари мо қонун қабул кунанд. Маҷбур шидан қонун қабул карданда. 100 сол ҳами Полша ба инами қонуни будагиш бе ягон тағйирот зиндагӣ кардагӣ аст. Бе ягон тағйирот 100 сол зиндагӣ кардагӣ аст. Яъне ки рӯзе ки қадами мо расид, дар қонунҳо шуд тағйирот ворид кардана сар кардан. Баъд фикр намекунем, ки ин инсонҳо аз пушти мо баъзеҳош ҳамин масъалаҳо да гирифтор мешаванд. Баъд моро шум мебинанд. Қоидаро риоя кунен, дӯстои азизам, қурбони чашми шумо, риоя кунен қоидара. Мумкин нест, намонен, набестен. Ман дар 8 соле ки намиҷа ҳастам, дута парковкае ки платить кардагӣ нестам, чӣ дорам, штраф омадагӣ аст ду бор, ҳамон 50 злотӣ ду бор, ду бор омадагӣ аст. Платить кардагӣ нестам амо паркинга. Халос. Барои чӣ платить накардам? Барои он ки дӯстум як бор гуфт, ки сигарет биги мада, гуфт, дар магазини пешмон нест, илтимос, сигарет биёр, гуфт. Дига ҳамун паркинг да мондам, киоска 15-20 метр буд аз ҳамун центр да. Агар кадоме бидонам, центр да медонам будагиё, ҳамун пеши метро хамидан да киоска аста, сигарет мефурӯшад. Как раз ман аз тарафи Палма омадеста будам, ҳаминта мондам, ҳамунҷо ҷо будаст, мондам. Ҳамин 20 метр аст, мобайн бист аст, 30 метр аст масофаш, 15 метр аст, намедонам. Ҳамин давидам, рафтам, ту сигарет мегирам, ки як минут фикр накунам, ки ягон камбудӣ шава, ягон даравам, е барои як минут ман чек бигирам. Ҳаминта мондам, давидам, рафтам, сигарета гирифтам, омадам. Бар вақт гуфти ҳамун гапо ҳамунҷа бидиян, гузаштеста бидиян, дидасам, чақ сураташ гирифтиям. Ба хонама штраф 50 злот омад. Як бор нами масъала қатъи бигем омадагӣ буд. Ана як бор дига дар кадом идорае рафтам, бояд уҷо паркингиш платный буд. Ама саросима дурумам рафт, саросима қасдан надодум, ам хеле одат кардам, як принсип рафтам, ранги як амр раги тоҷикистонӣ хес чи хеле шид, ки нахрена, ҳеч ка нест ку, гуфтам, мемонам, ози медром, почтама хат мегирифтам, мемонам, гуфтам, мегирам, медром, мегирам, мебром, мерам. Ам паркинг дадар омадам, мондам, уҷам ҳам гузаштеста буда ду бор. Дар 8 сол дута штрафи, бигем ки, паркинг дорам, якта авария. Хайки авария мешава, авария дигар баъзан мешава. Не ки я мошин мошина хир мекуна, мерава. Баъзан ҳолатҳо мешава, хеле чизо, поворот да, як чиё да, як иними чиз. Неки тари, неки ай дуюму, сеюму полосаву куҷо, бовар кунен, ҷоеда ки мумкин нест, разворот мекунанд, товуш метан болои пешеход қатӣ, мобайн ду мобайн ҳамта оҳан задагиян. Нами ҷои пешеход ҳуяйку, болои пешеход қатӣ тов метаҳанд. Ози поляко пешеходай тари кадестанд, аз ин тараф оҳана меоранд, иҷа ҳуй мемонанд, медрои пешеход камтар устар мера, айсу ҳуй аст. Барои чӣ хеле кадестанд? Барое ки дидан, ки мо мардуми Тоҷикистону дигар мардуми Азияву дигар Ӯзбекистон, дигар ҷо шаво болои пешеход қатӣ разворот мекунем. Моро ҳам 200 метри дига усу рафтан тай светофор қиин меғалтада, 200 метри товуш метем. Самое главное, 200 метра эконом кунем, болои пешеход қатӣ тов метем, барое ки маҳкама оҳан. Ҳозир пешеходоро хеле каиста, я таиҷа метра, я таиҷа дигар, хеле бигем ки зигзаг карда разворот карда наметонем. Ҳол ман нишон метуманам, тари кадестам пешеходора. Е бача, мо маҷбур кадестем ёра барои дигар ҳаракато. Ина аидам дига и ҳайкинии мардуми худ монда, гузаштем, рафтем ба идгардака мегем, гуфта будем. Хулас, дӯстои азизам, биё идгардака бигем. Идотон муборак шава, ки як рӯз монд. Инами як рӯз дигаам бибинен, кадоме ҳасту кадоме нест. Инами як рӯзда, ин пага ё имрӯз аст, то пагара нест, як рӯз мондааст. Барои ҳамо, Эмомалӣ Раҳмон, аки ҷура риди ридива, неки и дараҷаи бад нарин. И коро камтар иштибоҳи бад аст. Як чизи анъанаи мардум аст, як чизе ки мо дорем. Имрӯз и чизи моро мо урусҳоро ёд додем, ҳоли мо дорем иҷа полякоро ёд додистем идгардак кунида. Ҳози полякоро гудакош ки идгардак нагаштестанд, неки калоноша мо гардондестем, ятатоша идгардак, иди нав муборак, ид мубарак гуфта мегарданд. Ҳози мо уже инора гардондестем ид мубарак гуфта. Ҳоли дӯстои поляки ма, бигем ки, ҳоли тайёранд, ки фардо мо, бас фардо мо идгардак мерем, ягон ҷо хонаи тоҷико мерем, ид мубарак мегам, бо ид мубарак, ид мубарак. Мо ёра ид мубарак ёд додестем остоста, ки традитсия шава, иноам як аз культураи мо хабар бигиранд, ки мо як культураи хуб дорем. Як рӯз мо дастархонамон кушодагӣ, нон, неъмат, нӯш, бигем, гуногун хӯрокҳои тоҷикӣ ва ғайра чизҳои моро ино хӯрда истодан, ид мубарак гуфта. Дар Тоҷикистоне ки, бигем ки, 1000 сол ида традитсия шидагӣ аст як барои мардум, ва бихези Эмомалӣ Раҳмон тера манг, яъне ақли инсон да туғрӣ мегира мешист. Урус идгардак куна, поляк идгардак куна, вале фардо ба аз фардо немсо идгардак мекунанд, франсузо идгардак мекунанд, ёд мегиранд ин чизора, ки ин чиз традитсияи хуб аст. Ами як рӯзи шикамчаронӣ ва ти, Эмомалӣ, бихези бигӯй, ки намедонем, ин чиз ман аст, гудако нагарданд, ин кора накунанд. Ман мефаҳмам, ҳози гудак мегӯй, фардо калоно мегӯй. Яъне ин чизе нест, ки ба гудак халос шава, ки гудако нагарданд. Барои ҳамин, мардуми азиз, бихезен, на бигем ки, талаб кунен ҳаққи худтона. Худоёр мададгортон. Гуфти ҳаму поляко ки ид мубарак, ва ба ҳамун тоҷикии худмон иди саид муборак ба хонадони яко яки шумо бошад. Барои ҳамин, дӯстои азиз, талаб, баромадан майдон аз ёдтон набирояд. Ҳеҷ вақт иҷозат натиҳем, ки хоҳиши як инсон хоҳиши 10 миллиона тайпо кунад. Ӯ хоҳиши Эмомалӣ аст. Намехоҳӣ, наки идгардак, дарта маҳкам кун, касе хонаи там намеравад. Тахтах кадуи наки хоната нате гудакода ҳеч. Халос, и буд меҳрубонии Эмомалӣ Раҳмон барои кӯдако буд. Хича гудак дӯстор мегирад ку баъзан вақт. Худоёр мададгортон. Бинависен дар комментария, кадомед ки дар Россия гудакҳои уруса идгардак кардагиен. Агар имсол съёмка кунен, гудакҳои уруса хонатон меояд ку, идгардак қати гудакҳои тоҷикҳои мо ки ҷура ҳастанд, меоянд ку. Омада съёмка кунед, бигӯен, ки урусо идгардак доранд. Ина маҳ бибинед, марҳамат, ҳатман ин чиза бикунед. Зинда бошед. Кадомед ки нами ҳодисаҳоро дидагиен, ки гудакҳои русо идгардак меянд хонатон, ё бигем, ки урусо ҳатто ки мехаранд барои идгардаки гудакҳои тоҷико чизе битиянд, мусалмоно, ҳамин чиза метавонед, ки зери коммент бинависед, кадомед ки агар донед. Худо нигаҳбонтон. Шофёрои азиз, илтимос аз шумо, коре накунед, ки ҳамин ҷарам консерт битем.